Духтарако доингои арзон пурсиден марҳамат беҳад доингои фасони хушрӯама пешниҳодтон мекунам. нигоҳ кунед. Се либос 150 сомон. Марҳамат беҳад хушрӯан. ира бинен ишаишта фасона ишаишта фасона се либос 150 сомон. яъне либосуш 50 сомонӣ меафта беҳад хушрӯ ҳамаш доинган. ина доингои нусхаҳои ипек мепурсиден кам мондагиай успед кунед ҳамаш хушрӯай. ина интихоб кунен барои тӯй мегирен барои савдо мегирен интихоб кунен даррава как шумо да доставка мекунем. ира бинен чихе хушрӯай гулош марамат кадом меша мегирен беҳтарин вариантоя. ира бинен чихе хушрӯ ҳамаш нусхаҳои ипек. ина гулча майда мепурсанд гул майдашам ҳастай. ина бардобушам нишонтен ина биям хушрӯай гулша бинен духтаро чихе гули фасонай гули ипекай духтаро мана ҳамаи ҳамино се либос 150 сомон. фақат се либоси доставка мешава. ай се либос боло и қағавса ки хушрӯай на барои модаро нигоҳ кунед зануна варианти нах сабзакай ғавси фасонай баъд иша бинен иям хушрӯ не ки духтаро аҳамиятиен ай бисёруш як ду се либоси мондагиай ай бисёруш кам мондагиай барои ҳавай расчетотона бигирен. мисол иш нашид бо якчи дигаша интихоб кунен. мана инам доша бинен мана инам доша бинен кам мондагиай бароям распродажа рафтестай ҳамаи ҳамин се либос 150 сомон. яъне як либосуш мана и ками кама як либосай ду либосай тамом. мана хулас дӯстони азиз ана ин сериёра бинен ин сериёшам хушрӯа гулипекоям ҳастай. мана нигоҳ кунед ина и савза бинен чихе хушрӯай ҳамаи ҳамино мана кадомеша мегирен беҳтарин нарх кати пешниҳод шидестай. ина гулипекои фасон интихоб кунед даррав интихоб кунед доставкатон мекунанд. ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран ҳамин сериш хушрӯа ина и серишам фасон ана и рангшам бинен духтаро чихе ранги хушрӯай. мана ҳамишам ҳами хел марамат беҳтарин вариантҳо бо нархҳои дастрас. мана кабучам аста ина рулонда ина кабутакшам хушрӯай диден духтаро баъд ина иҷада мана гулипек и цветчам ҳастай леки кам мондагиан. мана ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ ятай дигам ай поён ягонта бурорен ҳозибо мекушоянд биненда чӣ хеле гуло ҳастай ҳамаи ҳамин акция афтидагиай успед кунен. мана ай гулам биненда чихе хушрӯай. мана модарода беҳтарин вариантай мана талха баргай заминаш диден гуло инам хеле ипеки дора гулипеки фасонай. мана фиолетовишам хушрӯ ина фиолетовирам биден ай бисёруш ду либос се либоси ай тамошобино расчетотона бигирен. мана диден ай бисёруш рулон ҳасту бубазеуш нест. мана хулоса беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас ипеки арзон гуфтен марҳамат доинги арзон инами намудои хушрӯ ва и гула бинен чихе фасонай ҳамаи ҳамино се либос 150 сомон.